Бо тафсилоти хабаргузоришҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон дар ҳафтаи охири зимистони 2018 ман Шаҳлои Гулхоҷа шуморо ошно мекунам. Имрӯз 26 феврал аст ва сархати мавзӯъҳое ки дар 15 дақиқаи дигар ба онҳо рӯ меорем. Дар вилояти Оқтепаи Қазоқистон як автобус бо муҳоҷирон чапа шуд. Тафтишот мегӯяд, ронанда аз уҳдаи идораи мусофирбар набаромадааст. Дар арафаи такмили аввалин гардиши сеқабата дар Душанбе мақомоти Тоҷикистон ба бунёди эстакадаи дуввум шурӯъ карданд. Ин роҳ аз ҳамин рӯз баста мешавад. Барои нақлиётҳое ки мусофиркашанд махсус роҳ ҷудо карда шудааст, онҳо гирдугардон мераванд. Ва пайки баҳорӣ бо рӯидани аввалин гулҳои сияҳгӯш кӯдакон ба чидани он аз талу теппаҳо шурӯъ кардаанд. Харидорони сияҳгӯш то ҳанӯз зиёданд. Дар вилояти Оқтепаи Қазоқистон боз як автобуси дигар бо муҳоҷирон чапа шуд. Ин ҳодиса шоми 25 феврал дар ноҳияи Хромтавск ба вуқӯъ пайваст, ки дар натиҷаи он дасти кам 5 муҳоҷири узбек ҷароҳат бардоштанд. Тибқи тафтишоти пешакӣ, ронанда аз уҳдаи идораи мусофирбар набаромада, автобус аз роҳ берун омада чапа шудааст. Маҷрӯҳон ба шифохонаи маҳаллӣ интиқол ёфтанд. Тахминан як соат пеш ба шифохонаи мо 5 захмӣ интиқол дода шуд, ки ҳангоми сар задани сӯхтор дар автобуси шоҳроҳи Самара Шимкент ҷароҳат бардоштанд. Ин осебдидагон сӯхтагии дараҷаи аввалро доранд, ки зиёд ҷиддӣ нест. Онҳо асосан дуди газро нафас кашидаанд. 3 нафарашон қазоқистонӣ ва 2 нафари дигар шаҳрвандони Узбекистон мебошанд. Ҳанӯз як моҳ пештар, дақиқтараш 18 январ, дар ҳамин минтақа автобус бо 52 муҳоҷири узбек оташ гирифта буд. Солона то 2 миллион сокини Узбекистон ба Русия мисли тоҷикон барои кору зиндагӣ мераванд. Бекорӣ ва камбуди даромад дар ватан онҳоро водор мекунад дар шаҳру манотиқи мухталифи Русия дар бахши сохтмон, тиҷорат ва хадамоти дигар фаъолият кунанд. Дар пойтахти Тоҷикистон ба ҳамин зудиҳо бунёди дуввумин роҳи сеқабата шурӯъ мегардад. Интизор меравад, ки нахустин чунин роҳ дар маркази пойтахт баъди ҳамагӣ чанд моҳи дигар ба истифода дода шавад. Таи солҳои ахир ҷодаҳои Душанбе сермошин аст ва масъулини шаҳрдорӣ ҳадаф аз бунёди ин тарҳро беҳтар намудани шароити рафтуомад ва таъмини бехатарии нақлиёту раҳгузарон маънидод мекунанд. Шодмони Ятим дар ҳамин бора мегӯяд. Дар ин ҷо ҳаракати мошинҳоро мутаваққиф карданд, зеро дар ин гӯшаи Душанбе роҳи сетабақае бунёд мекунанд. Айни роҳе ки дар маҳаллаи Мавсум ба 82-юм сохтаанд. Ин роҳ аз ҳамин рӯз баста мешавад. Барои нақлиётҳое ки мусофиркашанд махсус роҳ ҷудо карда шудааст, онҳо гирдугардон мераванд. Ҳама чи ин барои беҳбудии халқ пешниҳод карда шуда. Ин роҳ сетабақа муддати 2 сол сохтмонаш давом дорад. Ҳоло мо дар болои чорсӯи сетабақаи Мавсум ба маҳаллаи 82 қарор дорем, ки қарор аст дар чанд моҳи оянда ба истифода дода шавад. Ва дар паси ман деворҳои чораҳаи назди қарияи болоро мебинед, ки он ҷо девор бардошта шуда ва дар назар аст чунин як чорсӯи сетабақа сохта шавад. Бунёди роҳҳои сетабақа бо ҳадафи осону зудтар кардани ҳаракат дар пойтахти 1 миллион нафараи Тоҷикистон аст, ки сол то сол мошину танбашавӣ зиёдтар мешавад. Роҳи баста расидан ба маркази Душанберо мушкил мекунад. Ҳеҷ гап не, остановка пиёда мебинем, ҳеҷ гап нест. Омода рафтан ба камтар мушкил мешавад, лекин агар роҳ соз шавад, мо хурсандем. Ҳамин роҳ нағз мешавад, бо гаштанамон соз мешавад. Барои бунёди роҳи сетабақа яке аз муҷассамаҳои маъруфи Тоҷикистонро ба дигар ҷо мекӯчонанд. Абуалӣ ибни Синои бузургро ба дигар ҷо мебаранд. Баҳси зиёде буд, ки мумкин аст муҷассамаи Сино вақти баркандан осеб бинад, вале меъморон мегӯянд, ки ҳеҷ садамае ба он намерасад. Сохтмони нахустин роҳи сетабақа дар Тоҷикистон дар маҳаллаи Мавсум ба 82-юм тақрибан анҷом ёфтааст. Ин роҳро роҳсозони чинӣ 2 сол сохтанд. Бояд мунфар шавад ва тамом. Барои ҳар ду роҳ тақрибан 40 миллион доллар харҷ мешавад ва онро Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ихтисос додааст. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе. Дар охири ҳафтаи гузашта намояндагони ҳукумати Тоҷикистону Ӯзбекистон бори дигар сари мизи гуфтугӯ нишастанд. Ҳайати ҷонибҳоро нахуствазирони ҳарду кишвар Қоҳир Расулзода ва Абдулло Орипов раҳбарӣ карданд. Ду тараф ҳамчунин бастаи созишномаву қарордодҳоеро баррасӣ карданд, ки эҳтимол меравад дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон, ба Тоҷикистон имзо шаванд. Ман аз ҳамкорам Абдулло Ашуров, ки ин мавзӯъро пайгирӣ дошт, ҷузъиёти нишастро пурсидам. Рӯзи 24 феврал дар вилояти Фарғона музокироти ҳайатҳои ҳукумати ду кишвар Ӯзбекистону Тоҷикистон ба анҷом расид ва масъалаи асосие, ки дар ин ҷаласа баррасӣ мешуд, ин тақсимот ва аломатгузории марзи байни Тоҷикистону Ӯзбекистон буд, чун аз 1300 километр марзи байни ду ҷумҳурӣ ҳанӯз ҳам 60 километри он муайян ва аломатгузорӣ нашудааст. Ва Вазорати умури хориҷаи Ӯзбекистон пас аз анҷоми ин ҷаласа иттилоъ дод, ки ҷонибҳо дар тақсим ва аломатгузории марз ба созишҳои хеле чашмрасе ноил шуданд. Дар идома ман аз Абдулло мепурсам, ки яке аз масоили мушкил дар музокирот сарнавишти нерӯгоҳи Фарҳод аст. Ин обанбор дар солҳои 50 дар қаламрави Тоҷикистон сохта шудааст, вале онро мутахассисони Ӯзбекистон мудирият мекунанд. Воқеан ҳам яке аз масъалаҳои баҳсноки байни ду кишвар ин нерӯгоҳи Фарҳод аст, ки обанбори он дар қаламрави Тоҷикистон бунёд шудааст ва яке аз масъалаҳои баҳснок миёни ду кишвар аст. Аммо танҳо масъалаи марз ин ягона масъалае нест, ки дар сафари қарибулвуқӯи раисҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон бояд ҳал шавад. Аз ҷумла ҷонибҳо ният доранд, ки дар масъалаи фурӯши гази табиӣ ба Тоҷикистон, дар масъалаи поён бурдани боҷи убуру мурури қаторҳо аз тариқи Ӯзбекистон як созишҳои чашмрасе ҳосил шавад. Аз ҷумла як масъалаи дигаре, ки қарор аст дар ҷараёни сафари раисҷумҳури Ӯзбекистон дар Тоҷикистон то андозае ҳал шавад, ин масъалаи виза аст, чун Тоҷикистону Ӯзбекистон байни ҳам низоми виза доранд ва бисёриҳо умедворанд, ки пас аз сафари раисҷумҳури Ӯзбекистон ба Тоҷикистон масъалаи виза то ҳадде ҳал хоҳад шуд. Таҳаввулоти музокирот, омодагиҳо ба сафари Шавкат Мирзиёев ба Душанбе ва боз даҳҳо матолиби дигар дар бораи гарм шудани ҳамкориҳо миёни ду кишварро метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org дарёфт кунед. Дар интихобот ширкат кунед ва ё дар бистаратон марди ҳамҷинсгароеро меёбед. Ҳамин аст паёми як видеои тарғиботии сербинанда дар Русия, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад. Дар умум дар кишвар аз ҳар роҳ ба мардум фишор меоранд, то дар интихоботи раёсати ҷумҳурии моҳи оянда ширкат кунанд. Дар интихоботи раёсати ҷумҳурии Русия рӯзи 18 март, ки бовар меравад бо пирӯзии навбатии Владимир Путин меанҷомад, 8 нафар ба ҳайси номзади интихоботӣ сабти ном шуданд. Тоири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. Призывной возраст подняли до 60. Кто поднял? Миллионҳо нафар ин тарғиботи барангезандаи нафрат ба ақалиятҳои ҷинсиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо карданд. Ҳадаф ташвиқи ширкат дар интихоботи Русия аст. Як мард рай намедиҳад ва худро дар ҷаҳони дигар меёбад. Так, это что еще за хрен? Я вообще-то гей на передержке. Кто? Ну ты чего? Сегодня по закону любая семья должна брать гея на передержку, тех, которых партнер оставил. Ну, неделя осталась. Если он никого не найдет себе в пару, тогда тебе придется с ним быть. Закон есть закон. Яке аз ҳунарпешаҳо Светлана Галка дар Фейсбук навишт, рекламаи тарғиботиро афроди ҳирфаӣ сабт карданд ва онро хандаовар номид. Барои ҳамин возеҳ нест, видео ташаббуси кист. Аммо Олег Кашин, таҳлилгари мухолифи давлат, дар он дасти ҳукуматро мебинад. Бешубҳа ҳукумат ин видеоро фармоиш додааст. Фикр намекунам, ки ягон нафари мустақил ташаббускори тарғиби интихобот ба ин шакл бошад. Дар ин видео як шаҳрвандро ошкоро ба ахлот монанд мекунанд, ки бояд ӯро лагаткӯб карда ба интихобот баред. Раиси ҷумҳур Владимир Путин бовар дорад, ки дар интихоботи рӯзи 18 март пирӯз мешавад, аммо ширкати мардум дар райдиҳиро барои машрӯияти ӯ ҳаётӣ медонанд, чунки соли гузашта дар интихоботи Думаи давлатӣ мардум кам ширкат карданд. Аз саросари Русия гузориш мерасад, ки ҳоло ҳамаро ба райдиҳӣ маҷбур мекунанд. Дар Екатеринбург як профессори донишгоҳ зимни дарс ба шогирдонаш мегӯяд, ки бояд аз устодон ибрат бигиранду барвақт рай бидиҳанд. Ҳама рай медиҳанд ва ба ман занг мезананд, рай доданд. Набояд дурӯғ гуфт, зеро ҳама чиз ошкор мешавад ва онҳо тамоми варақаҳоро сабт мекунанд. Коргузорони бонкҳо аз мудиронашон нома гирифтанд, ки бояд ширкати тамоми кормандон дар интихоботро таъмин кунанд, ҳатто агар бемор ё дар истироҳат бошанд. Дар санад ҷою вақти райдиҳӣ ҳам ҳаст ва ҳам сабаби он ки чаро касе рай надод. Аммо даъватҳо барои даст кашидан аз ширкат дар интихобот ҳам буд, аз ҷумла рӯзи 28 январ. Тазоҳуротро Алексей Навални, пешвои мухолифон, баргузор кард. Худаш аз ҳаққи ширкат дар интихобот маҳрум шудааст, ҳарчанд Навални қарори мақомоти интихоботиро дорои ангезаҳои сиёсӣ медонад. Рӯзи 15 январ вебсайташро ҳам бастанд. Блоги маро барои он бастанд, ки маъракаи таҳрими интихобот ва ҷалби нозирон авҷ нагирад. Айни замон талошҳо барои даъвати мардум ба интихобот идома дорад, аз ҷумла бо ин тарона дар бораи молиёти каму таъмири роҳҳо. Таронаро телевизиони Новоуралск нишон медиҳад. Дар Русия суоли муҳим он нест, кӣ пирӯз мешавад, балки он аст, ки чӣ қадар мардум рай медиҳанд ва фарди пирӯзро дастгирӣ мекунанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Тоҷикистон дастурамале таҳия шудааст, ки намуди либоси сокинонро дар фаслҳои сол, ҷашну идҳо ва маросимҳои дигар танзим мекунад. Тибқи иттилои расмӣ, ин дастурамал аз сӯи Вазорати фарҳанг омода ва ҳоло ба ҳукумат пешниҳод гардидааст. Ҳадаф аз таҳияи ин дастурамал ҷилавгирӣ аз фарҳанги бегонаи либоспӯшӣ гуфта шудааст. Масъулони Вазорати фарҳанг ба ин назаранд, ки дар сурати тасдиқ шудани ин дастурамал сокинон тибқи он амал хоҳанд кард. Ва то анҷоми зимистони имсола ҳамагӣ 3 рӯзи дигар боқӣ мондааст. Дар дашту теппаҳои Тоҷикистон аллакай гули сияҳгӯш, ки аз наздик шудани гармӣ мужда мерасонад, рӯ задааст. Бозрасҳои ҳифзи муҳити зист мегӯянд, афзоиши чидани ин нави гул онро ба хатари нобудшавӣ наздик кард. Аз ин хотир чидани он бидуни иҷозат манъ гардидаву аз 500 то 5000 сомонӣ ҷарима дорад. Вале таври ҳамкорони мо мушоҳида карданд, имсол ҳам дар сари роҳҳои пурмошини кишвар кӯдакону наврасоне пайдо мешаванд, ки ба ронандаҳо ва раҳгузарон гулҳои наврӯзиро пешниҳод мекунанд. Гули сияҳгӯш дар доманакӯҳҳои Ҳисор паём аз баҳори зудрас медиҳад. Аз он ки зимистони имсол чандон сарду тӯлонӣ набуд, гули сияҳгӯш чанд рӯз қаблтар аз солҳои гузашта сар аз замини нарм берун кардааст. Кӯдакон ин лаҳзаро тӯли сол мунтазиранд. Дақиқ медонанд, ки қабл аз ҳама дар кадом пуштаҳо гули сияҳгӯш сар мекашад, зеро таҷрибаи солҳои гузаштаашон ба кор меравад. Бо он ки кӯдакони водии Ҳисор бо чидани гулҳои сияҳгӯш ба мардум паёми баҳори зудрасро медиҳанд, ҳамчунин як манбаи даромад барои чанд рӯзи нумӯи гули сияҳгӯш дар пуштаҳои қаторкӯҳҳои Ҳисор аст. Рӯзи ин кӯдакон аз чидани гули сияҳгӯш аз талу теппаҳои хеле дур аз маҳалли зисти сокинон шурӯъ мешавад. Тай кардани ин роҳи тӯлонӣ ва чидани гул чандон кори саҳлу осон ҳам нест. Ва аммо чун ин заҳматашон паёмрасон асту харидор ҳам дорад, заҳмати гулчиниро таҳаммул мекунанд. Ва дар ниҳоят он ҳар як гули ҷамъовардаро бо коғаз банча ва аз 3 дона гул як даста гулдаста месозанд. Як гулдастаи седонагиро аз 3 то 5 сомонӣ ба мардуми раҳгузар мефурӯшанд. Аммо барои як даста гулро фурӯхтан соатҳо дар ҳавои сард дар канори роҳ мунтазир меистанд, то паёми баҳорро ба мардум расонанд. Тавре дар гузориши Барод Юсуфӣ дидем, кӯдакон хеле бо эҳтиёт гулҳои сияҳгӯшро чиданд, то решаи ин растанӣ осеб набинад. Онҳое ки синашон бузургтар аст, мегӯянд, бо дидани ин растанӣ кӯдаки худашон ба хотирашон мерасад. Кӯдакие ки дар он гули сияҳгӯш танҳо муждаи баҳор буд ва онро касе намефурӯхт. Бо умеди фаро расидани баҳори тоза ва оғози зиндагии нав барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Моро шумо метавонед дар сомонаи cw.ozodi.org ва Озодӣ видео ютуб ҷустуҷӯ кунед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои шумост. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.